давоми 6 моҳи аввали соли равон истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ҷумҳурӣ ба 27 миллиард сомонӣ расид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1,8 миллиард сомонӣ бештар аст. ин рақам зимни нишасти матбуотии вазорати саноат ва технологияҳои нав манзури рӯзноманигорон гашт. гуфта шуд, ки ҳиссаи соҳаҳо дар маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ 31% ба саноати маъдан, 22,1% ба саноати хӯрокборӣ, 21,9% ба электроэнергетика, 8,4% ба саноати мошинсозӣ, 5,3% ба саноати сабук ва дигар соҳаҳо марбут аст. дар давраи мавриди назар ҷиҳати таъсиси истеҳсоли нав, воридоти таҷҳизоти технологӣ ва васеъгардонии фондҳои истеҳсолӣ 3 миллиарду 197 миллион сомонӣ маблағҳои дохилии корхонаҳо ва сармоягузорони хориҷӣ равона гардиданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли сипаришуда 833,4 миллион сомонӣ зиёд мебошад. вазири саноат ва технологияҳои нав Шералӣ Кабир гуфт, ки дар ин давра дар доираи татбиқи яке аз 4 ҳадафи стратегии ҳукумати мамлакат саноатикунони кишвар дар ҷумҳурӣ 489 корхонаю коргоҳи нави саноатӣ, аз ҷумла дар шаҳри Душанбе 141, вилояти Хатлон 83, Суғд 162, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 6 ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 97 адад мавриди истифода қарор гирифта, дар онҳо 2400 нафар соҳиби ҷойи кор шуд. аз ҳисоби корхонаҳои нав ба маблағи 115,5 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардид. корхонаҳои соҳаи саноати сабук ва пила бо дар назар гирифтани корхонаҳои пахтатозакунӣ моҳҳои январ-июни соли равон ба маблағи 1,5 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд, ки зиёд аст. корхонаҳои коркарди нахи пахта 11,3 ҳазор тонна ресмон ва коргоҳҳои буфандагӣ 12 миллион метри мураббаъ матоъ тавлид намуданд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти дӯзандагӣ дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта афзуда ба хориҷи кишвар ба маблағи 155 миллион сомонӣ содирот шуд. коркарди пӯсти чорво ба 258 ҳазор дона расид. бо мақсади иҷрои супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати то оғози соли хониши 2023-2024 таъмини хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо либоси мактабӣ истеҳсоли ватанӣ тадбирҳои зиёд роҳандозӣ гардида, истеҳсоли либоси мактабӣ 1 миллиону 79 ҳазор донаро ташкил дод. дар ин бора вазири саноат ва технологияҳои нав чунин гуфт: сифати маҳсулот дар бисёр корхонаҳо ҷавобгунест. ман шахсан як гурӯҳи калонам гирифта Турсия будем ва бо чашми худашон мо дидам ва ба наздики Миланам рафтадем. 20 ширкатҳои худи насоҷиро ва дӯзандагиро бурдадем, ки мо бинам, ки дунё дар кадом сатҳ ҳозир масъалаи духти на танҳо либоси мактабӣ, дар духти дигар либосҳое ки метавонанд бозори ҷаҳонӣ дар фурӯхта шаванд, технологияи нав ворид кунанд. ин ҳатто як чизи оддӣ шумо донед, ин масъалаи костюм намиҷаш як пресси махсус ҳаст, ки мутаассифона дар 90 корхонаое ки дар мо гӯё ки корхонаи дӯзандагӣ она надоранд ва дигар технологияе ки ино пули зиёд ҳам нест, лекин як мошинкаро оварда мегӯям ман корхонаи дӯзандагӣ созмон додам, ин нодуруст аст. мо ҳамина кор кардаистем, ба оно ҳам фаҳмонда истодем, инчунин бо раиси вилоятҳо ҳам гуфтугузор кардем, ки тақрибан як маблағи дар бюҷетшон муайян кунанд, ки барои овардани одамҳое ки таҷрибаи бузург доранд дар дӯзандагӣ. ино ширкати дунёи наве ки хоҳар гап задан, ба ҳамон ҳоз мо ба хулоса омадем, ки дар онҷа ҳамчун як маркази омӯзишӣ кунему, дар дигар минтақаҳо оварда дар он омӯзиш карда равон кунем, ки фақат ҳамин либоси мактабишон ҳам дар маҳалло дӯзанд, ин хуб аст. чунки материал дар ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол гардидааст, пахта мо истеҳсол карда истодем, ришта ҳаст, дигар намуди маҳсулотҳое ки барои духти либоси мактабӣ зарурат аст дар Тоҷикистон ҳастанд. фақат зина ба зина омӯзиш карда ва ҳам ҷиҳати технологӣ ва ҳам ҷиҳати омӯзиши профессионалӣ мо бояд ки касбиятшон як сатҳи аввала гузорем ва дар ин ҳолат мо метавонем ки ба мақсад расем.